ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷа ва каса бардори азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки дар имрӯза навормада чиро кардагем ва чира гап мезанем беҳад як видеои хубай бардори азиз бо диққат гӯш кинен мошини хундай портер як астай мотоблоки фурӯшӣ рӯй кардагиам Opel Astra J Caravan астай замин рӯй кардагиам шаҳри Исор замини арзонай хонаҳои заминӣ сар мешавад гӯш кинен бардори азиз хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Душанбе шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Исор квартираҳои арзон астай дар ноҳияи Фархор шаҳри Бохтар ва шаҳри Душанбе қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминияй 70,000 сомон ва се комната квартира 110,000 сомонияй бовар ки видео зурайда ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам видеои имрӯзаро ба қизиқ та охирша тамошо кунен агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен дар номерои WhatsApp ма бинависен ман реклама мекунам дӯстони азиз ҳамун як дона лайки бепул ҳаётон набурорен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен мерим акуз суста салом модарону бонувони хонашин фаҳмидам ки дар ҷустуҷӯи кор ҳастед мехоҳед ки кори сабуку хубтар бошад пас марҳамат ҳамроҳи мо кор кунед дар ин кор танҳо бо тариқи телефон ва интернетое ки дар телефони худ пайваст шудааст лозим аст ин кор беҳтарин кор аст дар хона нишаста дар пеши фарзандони хурдсоли худ кор мекунед соҳиби ҷои кор мешавед ва маоши хуб мегиред дар ин коро зиёда аз ҳазор занҳои тоҷики мо кору фаъолият доранд соҳиби маошҳои хуб гаштаанд агар ки хоҳем кор кардан пас рақамҳои дар рӯи экрана буда занг занед кор дар ширкати Фабелик аст ширкати Фабелик беҳтарин аз ширкатҳо аст ки 25 сол шуд дар рӯи ҷаҳон кору фаъолият мекунад пас марҳамат шитобен дӯстони азиз бачаи ачкидор навора сар мекуна ягон кофе талха бизанена ва семишкаи симбура чоқида мерем ака видеои 10 минутай то охиша тамошо кунен дӯстони азиз хонаи фасони десен қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ яъне ки пештар номаш Кӯйбеш деҳаи Озорбойҷон дарини гараҷода будай 4 сотиқ заминда 4 дар хонаи ана калони хушрӯ кардагия бо 2 хонаи бараки дигар ҳам дорад хеле ки дар сурат мебинен ремонти хонаҳо миёнаи овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% ошхона баня ҳоҷатхона доштай гирди хона маҳкамаи дарвоза спондагӣ ба района 10 минутара ҳай бардори азизам нархи хона 220,000 сомон касе харидор бошен айноми канали Сауду Теҷа гап занен шумода арзон мекуна номери телефонаш WhatsApp дора занг зада маслиҳат кунен дӯстони азиз мегзарем ба як хонаи дига аз шаҳри Душанбе бисёри бардорам хоҳиш мекунанд ки аз шаҳри Душанбе хона бимон ина бардори аз як хонаи арзон модароӣ кардагам бо диққат неки гӯш кунен ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино маҳаллаи Пахтакор пеши магазини Рустам канечкоҳои маршруткаҳои 19D5414 ҳамин территория дабдаи бардори аз хона 0,75 сотиқ заминаи д дар хона кардагӣ кухни дар друншай ремонти хонаҳо миёнаи мега овсвеч ҳастай ҳуҷҷатош 100% ана ҳамон ва ҳоҷатхона дорад дар берун шай нархи хона бардори азизам 220,000 сомон агар харидори аниқ бошем бо савдо мешавад номерои телефонаш номерои тоҷикистонаи WhatsApp ҳам дорад касе дар хона дар кораи хонаи арзонаи шаҳри Душанбе занг зада маслиҳат кунен дӯстони азиз киноҳои туркиро ҳам байношон дар реклама дорам мо ҳам яктанимта реклама дорем хеле ки бе реклама намеша вақтон мумкин бидонем вазъияти ютуба дӯстони азиз агар шумо замин хона квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен дар номерои нами дидесен ку WhatsApp шуда бинависен боз як фирмара рекламаша мемонам баъдаи хонаҳои арзонда мегзарем неки салому алайкум бонувони бисёр ҳам гиромӣ рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад ва рӯзгоратон пурсаодат бонувони азиз ҳар яки мо аз сифати баланд ва нуфузи ҷаҳонӣ доштани маҳсулотҳои кореягӣ огаҳем имрӯзҳо як даричае барои дастрасии ин маҳсулотҳо ба рӯи мо бонувони тоҷик боз шуд компанияи атомии корея ин маҳсулотҳоро ба мо дастрасиашро осон намуд аз ин ҷо мо ҳам маҳсулот мехарем ва ҳам маоши баландро соҳиб мешавем компанияи атомӣ аз дигар компанияҳои тиҷоратӣ бо се сабукӣ фарқ мекунад ягон дар ин ҷо балғона месӯзад ҳар моҳ харид кардан ҳатмӣ нест маошаш бо курси доллар ҳисоб карда мешавад аз инро шуморо ба кор даъват намуда хоҳиш мекунам ки биёед аз аввалин
бардурои азизам, хаста набошен ва дар комментария нависен ки Сауду Тиҷи ба пеш лайкорам фаромӯш накунен. дӯстони азизам, ин мошинчаи фасони хушрои десем бардурои азиз Hyundai Porter 1 мебошад. Hyundai Porter 1 соли баромадаш 2000 судишвориш саралка, моторш соза бардурои азизам, ҳуҷҷатоша занг зада мепарсен. Адрес бардуро шаҳри Конибодомда қарор дошта, деҳаи Маҳрамда. нархи мошин 65000 сомонӣ. касе харидор бошен, номерои телефону шастай занг бизанен, бо арзон мекуна. дӯстони азиз, Hyundai Porter 1 чӣ хеле гуфтам 2000 сол, ана нархиш 65000 сомонӣ. марҳамат тамошо кунем, баъдаи ана мошин бо хонаҳода мегзарем. бисёри бардорои ғарибӣ моро гуфта буданд ки ягон хонаи арзон монаи шаҳри Ваҳдат. На бардорои азиз, як хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Калон, пеши светофори Тангаӣ. 8 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, ҳоҷатхона дар Дунушай. ана хона ана криша надора, мега бардорои азизам, герди хона маҳкамаи забори баландқатӣ, дарвозаи ана Калон чӣ хеле ки десен часпондагиай. нархи хона бардорои азизам 125000 сомонӣ. касе харидор бошен, арзон мешава. номерои телефонаш, номерои расияш бардорои азизам, WhatsApp ҳам дора. занг зада хонаи арзона аз шаҳри Ваҳдат бихарен. дӯстони аз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои реклама дошта бошед, номерои ма аввали видеода ва дар якум комментария номеро ма мондагиам дар WhatsAppш бинависен. касе ки дар канали мо бардорои азиз подписатсия кардагиен, марҳамат замини арзона биқапен. ин замине десем бардорои азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Орион, деҳаи Конинамак. шаҳри Ҳисор бардорои азиз, ҷамоати Орион, деҳаи Конинамак. 8 сотиқ заминай овсуич мега ҳастай мегзарониш тамом, ҳуҷҷатош 100%, гирди замин сетка қати маҳкам кардагӣ, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд дар гирди атрофаш, мактаб, магазино наздик будай. нархша бардорои азизам 21000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, яъне ки касе заминхар бошен аз шаҳри Ҳисор, занг зада маслиҳат кунен. пули урусӣ қати тақрибан 143000 рубл мешидай. номерои телефони поёнгиш WhatsApp ҳам дора. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. якта ана матаблоки фурӯшӣ рӯй кардагиян. беҳад як матаблоки зурай бардорои азиз, састаянишам беҳад навай, хулоса навай, оз ма дар бораш камтар гап мезанам. матаблоки фурӯшӣ судишворӣ саралка 9 қувваи аспа дора. айрасия овардагиян бардорои азиз, то Тоҷикистона 96000 рубл ғелидагия мега. пулук дора, кулуқ майдакинакам доштай. хулоса ҳамаи чира дораи. истифода бурдагине састаяни нав пачкай мега, клит қати завадид мешава. бои замонавиёшай бардорои азиз, клит ҳам медозива тавмети завадид мешидай. адрес бардоро ноҳияи Ҳамадонида қарор доштай, нархиш 15000 сомонӣ. касе харидор боша, аз номи канали Сауду Тиҷи гап занеш мода арзон мекуна. бачаё, ча 8 миллион да омадем, аму лайка фаромӯш накунед. касе ки аккаунт ӯй кардагиен, бардорои азизам, Opel Astra G Caravan беҳад як мошинои хубайда. касе ҳам хеле мошинае кардагия бигав акама ай кардагиам. Opel Astra G Caravan соли баромадаш 2001, солои навшай. сӯзишвориш газ бензин, гази Euro 4 дора. моторош 1.6 литр, коробка механик, мотор ходовой, ҳамаш 100%. пробегш мега 1500 гаштагия. бардорои аз хай занг зада бо мепарсен. адрес бардоро ноҳияи Данғарада қарор доштай, нархиш 63000 сомонӣ. беҳад мошинои хубае. касе ҳам хеле мошинае кардагия, худаш медонад чӣ хеле мошинае. 63000 сомон. касе харидор бошен, занг бизанен, биге номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам. хаяк як камтар дигаша арзон мекунада. дӯстони азиз, мегзарем ба 9 эълони имрӯза. як хонаи арзони дига бароям подписчикои хидма ёфтам бардорои азиз. медонам ки аз шаҳри Ҳисор моро бисёр тамошо мекунанд, бисёри бардоро дар ғарибӣ қарор доранд. ина бардорои азиз, як хонаи арзони дига қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 7 сотиқ заминаи дархона кардагӣ, ремонти хона мега коробка, яъне ки ремонт надоштай. соҳиби хона маълумот дагия ки замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабыз қарор доштай. 7 сотиқ замин дархона, ҳуҷҷатош 100% мега, ову свет ҳам дора бардорои азиз. шаҳри Ҳисор ана Уртабызда ову свет доштай. нархи хона бардорои азизам чӣ хеле ки дар бар экран нависагиам 70000 сомонӣ.
нархи зурнеки хотири ҳамин меҳнатҳои мо аммо як дона лайки бепла аётон наброрем бардурои азиз бо як бор дига даётон биёрам дӯстони азизам и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 36 квадратный метр ноҳияи Шоҳ Мансур дом навастройка хона ремонт дорад соҳиби квартира гуфтагия ки як хонага ремонти нағз пеши бозори Ховарон 7 километр назираи Калон пеши масҷиди Калон пеши литсей ва мактаби 71 беҳад як ҷойи хуб dabudayne ки нархиш 240 000 сомон касе харидор бошен арзон мешава дӯстони азиз бисёри бардуро хоҳиш мекунанд ки ҳай шаҳри бохтар яъне ки пештара номаш Қурғонтепа квартираи арзон бон ина бардурои азиз як квартираи арзон дар шаҳри бохтар квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 29 квадратный метр домои пешина хона ремонт кардаги ачхелек десен соҳиби квартира мега ки ба ҳама шароитош як хонага дар 4 этаж сентри шаҳрда қарор доштай холодильник стиральни машина телевизор кухни замонавӣ дора мега харидори аниқ бошен биёен мега квартираро бибинен ба гап мезанем шаҳри бохтар пеши ҳукумати вилоятида нархиш 180 000 сомон як хонага 4 этаж 29 квадрат шаҳри бохтар назди ана ҳукумати вилоятӣ бардурои азиз 180 000 сомон арзон алиш мекна харидорои аниқ занг бизанем дӯстони азизе ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хондаи портер аз куҷое ки мотоблок аз куҷое ки опел астраҷи аз куҷое ки замин аз куҷое ки хона ва аз куҷое ки квартира рой кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарха навоша гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд хая ки маъқулши нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамон як дона лайки бепала ба ягон қошуқчаи шакархӯрӣ бизанен касе дар канали мо меҳмонен форатон ки видеои нав ба нави мара тамошо кунен касе ки телефонотонда аккаунти ӯ кардаген каналда бардурои азиз подписатсия раҷиқ ден зангулачара дар бологӣ монен мо вақти видеои нава дар канал модем сразу шумода сообщение мерава медроем видеои мара як минута тамошо мекунем дӯстони азиз хай хулоса фаҳмиден хулоса лайк комментарияда бинависен ки савдотиҷӣ ба пеш ва аз куҷо хона замин квартиратон дар коред дар комментария бинависен ва касе то охири видео рақатима чақчақ када тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен бардурои азиз беҳад хуб айда ки худованд нигаҳбонтон боша.